салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТГ. дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. шифонерои чордара, баландиш 2 метр, бараш 1.60, ламинати Россия қати, кронкаш аппарат. мақсад ки чиз деталаш гарант қати. агар бекари иш полка дора, як тараф шифонер, пан шифонер ила боло полка қати бар. мира қабда гап зестай. ишам иш 2 ба 1 баланд 2 ба 1 нархш. нархш 1300 сум. ҳамон як тарафш полка, як тарафш чи? бале. ранги намин дуруниш. ба се дараш. ана ё се дара. 2 ба 1.20. ин се дара, ин бар тоқча дора. ин тарафш шифонер. ло тоқчаш. ана иш сим кадем? ишан амун 1 ман. ё бева ё? ин беушаиш. 1300 сум ойна дорем беларуски. дуруниш як таш. 2 тараф тоқча бан шифонер. 2 тарафшам? ин рабочий системаш хубе. инаш 1.60 ба 2. 60 ба 2. ранги ҳамун чордарои 1. 2 тараф ба як тараф полка, бан шифонер, пара шифончаи детский, боло тоқча. нархи? ин 1350 сум. 5 даро акам. панҷараш инаш 1.80 ба 2. нархш 1450 сум. ана ё 2 тараф шифонер? бале, 2 тараф шифонерай, байн тоқча, боло тоқча. байнаш тоқча дора. манзилатон? саховат. кунабозу саховат кор мекунем. ё наван, ана баъд номери телефон 906 22 22 93 919 63 01 92. раҳмати камока. 1.80 1850 сум. ӯ баландтар буда 1950 сум. ина 3 метраш. ина 3 метрай 3200 сомон. ина 1.20 торуш дигар ҷойда мондагия 1200 сомон. инами 1.80 буда 1850 сомон. 1.80 ҳамаш 1850 сомон. ина ҷадаи миян намуду шурӯъ ҳаста. ина сафед камака баландтара 1950 сомон. дӯстони азиз, мақсад иҷода чанд намуд ҳаста. ина шурӯъ ҳозир гуфтем, иҷода болода гуфтем разбира ҳамоа. اینجا دیماسه 1.80 1850 сомон. اینا دوستان عزیز چند نمود واریانت ها هسته.
номерош 918 70 48 22 901 70 68 22. Купени седара баландиш чанда яка? Баландиш 220 бариш 240 даст. Не кухни гарнитур БУ белорусский 2 метра, ҳамаш 100%, ҳама чизош аста 1500 сум мебара мечаспона. Доставка Дурни шаҳр ҳаст, Дурни шаҳр да доставкаш бепул даст. Установкаш 100 сомон даст. Ям фуршияк ҳаст то? Угулни 200 сомон. Аҷад диван 800 сомон. Медицинский матраса. Шифонери сафед 800 сомон. Ана иш боша? Не союзный седара 600 сомон. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон. нархҳои ягончи дар кор боша ба комментари нависед. ҳама вақт аз муҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша як та лайк. саломат бошед.